Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Лабай раис. Ага, мана рафсем аз заправка ба. Ҳозир хона медарам мерам. Ҳозир ман аввал номерам телефон мекунам. Хуб, шеф, ҳозир мерам. Ма зана, ҳам ту даро кюр-код ки оплата мекунан, ҳам ту 10 литр бензин. Зер-код ки? Кюр-код хумога худашон мефаҳманд. Хес дарам, дар. Да, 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 тез ра. Ҳа, хумога. Алло. Ҳа, раис. Ҳа, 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 мерам охи. Наход ман наравам охи. Мана буромдам қариб. Ассалому алейкум. Ман ба 10 литр бензин. Потом шавҳарам гуфтанд ки инҷо QR-коди хумоки оплата карда мешаса. Албатта, хойдагар посттерминалҳоям ҳай. Да? Набошад ман ба 10 литр бензин. Якта чиза гуфтам онам. Бензинома адинанги камагар қимат шуд имрӯз. Набошад ман ба адинанги шезид. Чӣ хел адинангиш? Ҳамин рӯз қимат шуда? Дина қимат набуда? В чём проблема адинанги шезид? Чектам тутам. Раҳмат. Вай, ин QR-коди хумоки фақат заправка карда мешавад ё ягон чиз харида мешавад? Не, ҳама чизе кемҷӯ бошад харида метавонед шумо. Да? Ҳа, ҳа, мо динанги отчётҳои фирсондем ҳамаша. Додаш, дили кушоӣ? Ҳозир телефон мекунам, ҳозир. Ай, дастам. Гирид, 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 гирид. Ай, худо. Чизе харид кардӣ? Ай, ой. Ин чизе гапи, занак? Доз исти, доз исти. Ин телефонтон. Мана ин чекаш. Ту чизе харид кардӣ? Ба худо додаш гӯш кунед, ман усу рафтам ягонта пул додагим не. Худо шабта мен телефонтона гифта тит кард тамоман яктин пул додагим не, ҳаққоне вақтонда. QR-код ки супурдими? Ҳа. Ҳамаи пул ҳамаш тит-тит. Ҳай харида хона бакари, ҳа? Мехӯрем ина. Антифриз зеба мегирӣ. Ин барои мошини. Ман ина бо компот гуфтия. Ҳай, чӣ ҷумшоӣ мекуна? Рафтем. Ҷумшоӣ мекунӣ? Рафтем, ҳа. Анҷомотон намешавад. Кани Ҳадисахон, шумо якумин рӯз ин 5 star бе. Ман инҷои тренери калон. Ман амиро шумо дарса ёд метиҳам. Пула вақт вақташа биёред нағз ёд мегиред, фаҳмидам? Кани якта зани чи? Афаҳмо. Кани бу вақте дига. Сахттар зада метавонед шумо? Шумода дӯстдоштон айме? Фарз кунед ки ҳамун дӯстдоштон дугонатон ки чағ задан бо буромад. Анча нағз. Ӯй кунед ки ва ё ресторан бешишта чой хӯрдасам. Номи дугонатон зе буд? Манижа. Манижа? Фарз кунед ки Манижа дугонатон дӯстдоштона худаш ба кишта гифтост. Ту чизе гуфтӣ? Чизе гуфтӣ? Ҳозир даҳонат ба нигоҳ карда газм. Ҷона? Ҳа? Ман туи нағз медигӣ медонӣ? Ҳа? Ман туи хеле нағз мебинам ки агар ту ман ба ҳан гӯӣ, ман ту ҳеҷ вақт манами зимба намемонам, фаҳмидӣ? Мебинем де, вақт нишон метиҳад. Ин почакча земба намерасад, агар ҳангоӣ, фаҳмидӣ? Ҷурак чанд? Мебинем. Мебинем. Равед, пеш бе. А, ошно ту дурустми, назми? А, ин шаб соати 8 ба ош басам? А, а ба вақта рав набошад. Майла, телефон менам. Хуб, давай. Раҳмат, хоҳарҷон, раҳмат. Бадош шуд. Дидӣ ман назм медигме? Биё. Буза. Биё. Ман наметавонам исё. Шумо мана орӯзам пеш мекуштагиме, а? Не. Раҳмат, хоҳарҷон. Дастгирӣ ва раҳмат. Пеш ме, пеш ме, дер монсам ман. Дидӣ ман туро ҳеҷ вақт земба намемонам, гуфтам намемонам. Ҳа, буваҷон. Ҳа, дуруст мишмо назми, ҳа. Ҳа, гаштиям. Наз гаштидми? Ҳа. Ҳа, гаштим унҷа уком ки мана инҷа чалзанонда овардаги укочама гирон гаштиям. Ҳа, ман гаштиям мана укочам ки, ҳа. Якта укочам ки гаштиям ҳам ҷанда кӯчанда, ҳа. Чалзани бировардаги будам укочама. Гаштиям ҳам баҷон. Пул, ҳа, пулой додагитона вақт вақташ ки додосиям ҳами пулотона, ҳа. Баҷон. Ҳа, ҳа, вақташ ки рафтос мактаба. Ҳа, якта пулама ам уком мехӯрад, дига ҳеҷ ким намехӯрад. Ҳа, пулои додагитона ҳамаша вақт вақташ ки ти додосиям. Наз хӯрда гаштааст. Мактаба 5 ки мехонад, вақташ ки мерад. Худам бурда мебиёрам, буваҷон. Хавотир нашавед, буваҷон. Ҳа, не ва уком. Ҳа, ҳа, ҳа. Хеб, хеб, равин, ки гавсасем. Ҳа, не ва уком. Ҳа, пул пурсидос уком. Пулама ҳамаша хӯрда том кади хеб, бура. Бура ва инҷа. Алло. Ҳа, пулои додагитона ҳамаша вақташ ки расондосиям, ҳа. Не, ҳа, не ва уком пешам омада пул те гуфтосам ба. Ҳа. Мана мана боз карда гаштасам ҷава. А бо нағалти хе аҷон. Майлаш буваҷон. Ба мактаб баравад, ман пул тиям вай ба. Биё инҷа як бор салодӣ, майлаш буваҷон, назмонед, хай. Ҳа, Салоиддинҷон. Бача, мама пул те вақти мактаб мактабан шудагӣ ракиро те. Майлаш, ҳозир ман ту ки якта бозӣ мегузаронам. Агар ту ёвӣ ҳамон пула, айн ту якташ тангагӣ меша, якташ коғазӣ. Ҳозир бозӣ мегузаронам. Кадомашанда? Инаш. Айку инаша ту гирон дарсат мери. Ина ин як сомониша, 100 сомониша. Ман гирон дарсам мерам, ман ба муросо ҳардама. Ма. Бача? Ҳа? Ҳами тангама коғази пулаба печонда те. Чуа? Бо гум накунам. А, ту дурустми, назми, омдими? Хонанго назми? Ҳа, дуруст, наз. Гаштон. Гуфтаги боин, вай кучукчи майдича падар кардам ку. Ҳамун дурустми? Калон шудосми, гаштастми вай? Шин гӯм намешинад, хез гӯм намехезад, дастата те гӯм наметиҳад. Намефаҳмад де гапе. Ө, фоидааш нест, вай кучук намефаҳмад деко гапата. Ҷи не, ҳамун кучук ба фаҳмондаш дига метиҳ. Мефаҳмад. Чӣ хел ёд мегирад вай кучук? Ҳама на шумо фаҳмидед, ҳаваям мефаҳмад. Чизе?